Акама? Кай гаранг ранг хел омадеста? Гаранг паранг нару сар бе бало мона да бало намон бишям ҷа қарор. Хаб какама. Эй, ҷа биё. Куҷо мера? Кори ту чӣ магҷи? Гап занан, ай мезани як ба як? Як ба як чия, ман қайтум да ба як мезанам. Акама? И гаранг нам да ишор будай ку? Хи ку? Боз бе ма худам гипса кардони сар шамешкан. Ма тура намтум зинак та баги хаб ки биши сари бебало мона да бало намон. Ана ки ягон ду макан кура аи гирехтан агар миён та мешканам. А бача хай миша ҳал ки мекишам, миша ҳал ки тамом дига. Ши дози песа хаб ки гум шад. Мал. Э, биё брем да ба як меқай ма я ба як зане биё брем. Ла майра чико кунем ин мекушамара. О, Ҷумахон, документҳои маро тайёр кун ки милесо омадам. Милесо? Рани тошид. Беақлая.